салом дӯстон, ин барномаи хонаҳои фурӯшӣ мебошад ва дар ин рӯза навормон пешкаши шумо 5 та хонаи фурӯшӣ мегардад. 4таш аз шаҳри Душанбе аст ва якташ аз ноҳияи Данғар. Аз ноҳияи Данғара бениҳоят хонаи арзон, хонаи калон аст. Чӣ гуна хонаҳо пешкаши шумо мегардад имрӯз? 2 хонага дар Хитой бозор бо нархи амагии 350 000 сомонӣ, 3 хонага дар 9 километр, 1 хонага дар 7 километр бо таъмири замонавӣ ва 2 хонага бо таъмири замонавӣ дар назди бозори Корвон. ҳамаи ҳамин хонаҳои гуфтагиамон дар ҳамин рӯза навормон ҳастанд. Барои ҳамин ҳатман навормона то охира тамошо кунед, то ки ягон хонаи хуб аз даст надиҳед, лайк монед ва дар каналмон обуна шавед, то ки аз наворҳои нави мо бохабар бошед. Тамошобинони гиромӣ, агар шумо хонаи фурӯшӣ дошта бошед ва ба шумо реклама дар кор аст, ба рақамҳои барои реклама 907 14 55 15 танҳо дар WhatsApp ё ки Telegram муроҷиат кунед. бисёри баъд гап мезанем, рафтем. хонаи фурӯшӣ дар тарафи Хитои бозор, дӯстони гиромӣ, ноҳияи Фирдавсида дохил мешавад. хона дар блокҳои сари роҳ қарор дорад, ки аз 12 ошёна иборат мебошад. дар наздикиш гимназия, мактаб, беморхона, масҷид 5 минута роҳ аст. мағозаҳо, супермаркетҳо, стоматология, дар бараш гипермаркет ба мисли Ашан, Сиёма сохтмонаш рафта истодааст. дӯстони азиз, парковка ҳам тайёр доранд. хона дар блоки Д ҷойгир мебошад. дар 6-ум ошёнаш 42 метри квадратӣ аст. 2 хона кардагӣ тайёр. лифташро часпондестанд, то охири моҳ ҳам мечаспонанд. насиб менависад соҳиби хона. об, барқ, чӯчик ҳаст, кабели антенна барои телевизор, кабели интернет ва домофон. иҷозати таъмир ва зиндагиро додагианд. дар ин блок як қатор одамон аллакай зиндагӣ доранд. аз пешаш ҳам аз самти шаҳр маршрут ҳаст. кадом тарафи гӯяд ҳаст бемалол. ҳуҷҷатҳош ягон камбудӣ надорад, бепарво бошед. нархаш 350 000 сомонӣ, боз каму беш муомила дорад, фақат барои харидорҳои аниқ. ва соҳиби хонаам хоҳиш мекунад, ки фақат одамои харидор занг зананд. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. ҳар ду рақам, дӯстони азиз, WhatsApp доранд. аз номи канали Дом TJ занг зада пурсон шавед. марҳамат, тамошобинони гиромӣ. хонаи фурӯшӣ дар 9 километр, ноҳияи Шоҳмансори шаҳри Душанбе. соҳиби хона менависад, дар назди хона гимназия ва мактаби миёнаи 48 ҳаст ва боз 3 боғча ҳаст. масҷиди 5 вақта, бо транспорт ягон мушкилӣ нест. аз роҳи калон 50 метр то хона мебошад. худи хона 57 метри квадратӣ аст. боз низ 12 метри квадратии дигар так хона дорад. дӯстони азиз, дар пеши дом боғчаи кӯдакона ва майдони футбол низ ҳаст. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. нархи хона бошад 550 000 сомонӣ. дом открити лестница мебошад. якум ошёна панелни дом аст. марҳамат, дӯстони гиромӣ, аз номи канали Дом TJ занг зада пурсон шавед. 3 хонага 57 метри квадратӣ дар якум ошёнаи бинои советӣ, бинои открити лестница дар 9 километр, 550 000 сомонӣ. марҳамат, дӯстони гиромӣ. хонаи фурӯшӣ дар 7 километр, рӯ ба рӯи автодромда ҷойгир мебошад. лаби роҳи калон. бинои 4 ошёнага дар 4-ум ошёнаш ҷойгир аст. 1 хонага мебошад бо масоати 32 метри квадратӣ. соҳиби хона менависад, ки хона бо таъмири замонавӣ таъмир мебошад. об, барқ ҳама вақта, ягон мушкилӣ надорад. бо нархи 315 000 сомонӣ фурӯхта мешавад. боз савдои хуб мешавад барои харидорҳои аниқ. марҳамат, омада бинед. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. WhatsApp доранд. аз номи канали Дом TJ занг зада пурсон шавед. 1 хонага дар 7 километр бо таъмир, бо нархи 315 000 сомонӣ. марҳамат, дӯстони азиз. ва дӯстони азиз, ҳар се хонае ки дар имрӯза навормон ҳозир дидем, якум, дуюм, сеюм хона, ҳар се ҳамин хона боз бо худ видеошам дошт. ҳамин видеоҳоро ба мо соҳибои хонаҳо рӯй кардагианд, аммо аз сабабе ки видеоҳо камтар дароз буданд ва хронометражи навормон тоғри намегирад, аз ҳамин сабаб мо видеоро камтар ускорид кардагем. хонаи фурӯшӣ дар назди бозори Корвон. ҳамин бозори Корвон тамом мешавад. дӯстони азиз, як қатор домҳо мешавад, домҳои новостройка. хона дар ҳамин минтақа ҷойгир аст.
ду хонага бо масоҳати 76.7 метри квадратӣ дар чоруму шонаи бинои новостройка. хона бо таъмир мебошад дӯстони азиз, таъмираш ҳам зебо аст, таъмири нав. худи бино аз 15 ошона иборат мебошад ва хона бо ҳамаи чизу чорааш фурӯхта мешавад. нархаш 744 000 сомонӣ, 68 000 доллар боз савдо мешавад барои харидорҳои аниқ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. аз номи канали Dom TJ занг зада пурсон шавед. марҳамат дӯстони гиромӣ. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Данғара, ҷамоати Лолазор, деҳаи Гулобод мебошад дӯстони азиз. хона дар масоҳати 10 сотиқ замин сохта шудааст, ки аз 4 дар хона ва як коридор ва як ҳаммом дар даруни хона иборат мебошад. хона об ва барқ дорад. нархаш бошад 190 000 сомонӣ. боз муомила дорад барои харидорҳои аниқ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. рақамҳои Россия WhatsApp доранд. аз номи канали Dom TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. марҳамат дӯстони гиромӣ. ва ба ҳамин авор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардед. барои реклама ба рақамҳои 927 14 55 15 танҳо дар WhatsApp ё ин ки Telegram муроҷиат кунед. то боздид барори кор. худо нигаҳбон.